достони кӯтоҳ дидори худо. рӯзе марди ҷавоне назди зоҳиде яъне шахси поке рафту гуфт: мехоҳам худоро ҳамин ҳоло бубинам. зоҳид гуфт: қабл аз ин ки худоро бубинӣ ту бояд ба рудхона биравӣ ва худро шустушӯй бидиҳӣ. он ҳарду ба канори рудхона бирафтанд ва зоҳид гуфт: бисёр хуб, ҳоло бирав даруни об. ҳангоме ки ҷавон ба об фурӯ рафт, зоҳид ӯро дар об нигоҳ дошт. марди ҷавон барои ба даст овардани ҳаво ва нафас кашидан талош мекард. вақте ки зоҳид мутаваҷҷеҳ шуд ки марди ҷавон дигар наметавонад зери об бимонад, ба ӯ иҷозат дод ки аз об хориҷ бишавад. дар ҳоле ки он мард дар канори рудхона бурида нафас мекашид, зоҳид аз ӯ пурсид: вақте дар об будӣ ба чӣ чиз фикр мекардӣ? оё ба пул, зан, фарзанд ва ё шӯҳрату мақом фикр мекардӣ? марди ҷавон посух дод: на, ҳаргиз на. ба танҳо чизе ки фикр мекардам ҳаво буд. зоҳид гуфт: дуруст аст. агар ба худо ҳам ба ҳамон тариқ фикр кунӣ, фаврӣ ӯро хоҳӣ дид.